ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва касоне ки моро дар шабакаи Корвони Умр тамошо доред. Дар зери ҳамин видео лайк монед, то ки дигарон ҳам бохабар шаванд. Шояд дар байни мо ҳаст ягон шахсе ки дар ҷустуҷӯи ана ҳамин хел осёб ҳаст. Дар навори имрӯзаи мо ду осёби фурӯшӣ аз як инсон ҳаст ва ин ду осёб ҳамаи комплектош хати ягон айб ва нуқсон надорад. Дар нарху навоаш бием 35,000 сомонӣ. шумо метавонед ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, гӯед ки аз номи шабакаи Корвони Умр бар шумо занг задем, яъне ки наворо дар шабакаи мо диданатонро гӯед, аз саломи моро бирасонед. Боз маслиҳат ва чақчақ карда мешавад. Ва айни ҳол бар ҳамаи мо шумо маълум аст ки касое ки осёб доранд, барои онҳо ҷаву гандум ва орд проблема нест. Мақсад орду ҷаву гандум худаш омадастай. Албатта ин барои ҳамон инсонҳое ки агар хоҳиш дошта бошанд. Мо вақте реклама кардем ба ҳамаи талаботҳо ҷавобгӯ ҳастем. ҳатман касое ки харидорӣ ҳастанд, мехоҳанд ки чунин осёбро харидорӣ кунанд, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран, адрес ноҳияи восеъ. Аз номи шабакаи мо Корвони Умр салом мегӯем. Ин бародармон боз як нархи хуб карда медиҳад. Иншоаллоҳ боварӣ дорам ки шумо баракат меёбед ва ягон камбудӣ ва ягон нуқсон ё ин ки айб дар ин осёбҳо намебинед. Ва шумо барори кор, тансиҳативу саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам.